салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Фозият Шаронский, мастери ширкати Атомӣ ва имрӯз суҳбат мекунем дар бораи пастаи ширкати Атомӣ. Нигоҳ кунед. Ширкати Атомӣ беҳтарин паста дорад, ки дар тамоми дунё машҳура, дунё ва дар бораш дар интернет метавонед бихонед. Дар анҷа дар дасти ман ду намуд упаковка ҳастай, не ки як хел пастай. Иҷада 4 дона ҳастай, 50 грамма, яъне ки дар нами коробка 200 грамма ва инами ҳам 200 грамма. Одамое ки оилавӣ ҳастен истифода мебаред, шумо да выгодна анами тюбики 200 граммара харидорӣ карданай. И ҳамагӣ шумо да меғалта 40 сомон. Ана и боша дӯстои азиз, и боша шумо да 60 сомон меғалта. Шумо ира метавонед ки 4 тақсим мебаред ки 4 дона 50 грамма дорад. Маҳсулоти ширкати Атомӣ ҳамаш ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгоанд, яъне ки сифати олӣ доранд. Дар бораш метавонед бихонед, маълумот гирем. И паста чӣ фоида дорад? Бисёриҳо мепурсанд. Асосан паста барои дандона ине ки бо чанд функсияҳои иҷро мекунад, ки ман метавонам реклама кунам, барои ки паста фақат бояд барои дандон бошад. Милкҳои дандонтона бақувват мекунад, ана айхунрезӣ мемононад. Ана саҳар қайд мешавем хе свежест. Хулоса як прополис тайёр карда шуда гирад, баъд шумо нишон метини закази карда мея хонаш мерава, хай бифаҳмад ки баъди реклама омадагия мо барои реклама яъни компания ва маҳсулоташ мекушоем. Нигоҳ кунед чӣ хел пастаи на самом деле именно прополис на ранг дорад, друж на ягон вкуси мята, ягон чи дигар ки шумо ки краситель дорад, ягон чизи лишний надорад. Чиста пастаи прополис, яъне ки 100% чизи тоза ва як бор истифода баред ҳатман шумо дар ҳамин паста мақбул мешавад. Оиди дархост кардан, чӣ гуна регистратсия шудан ва барои худтон заказ кардан, рақамҳои мода бинависед, мо шумода пурра мефаҳмонем.